Раҳим Продакшн. Эй Сайёра, ҳай о зимистон дидем ки ягон зимистонша мане накард барфбозиша. Биё эқа барфбозӣ кунем, бира тафша усбира, эқа барфбозӣ кунем. Бес, Сайёра ҷон, бес. Бес, чорчори, чорчори, чорчори. Чорчори нага исбия айфеш ганзан чорчори. Бес, аха, Сайёра ҷон, ҳол бе як гафа бугум та, ҳа? Ҳами вақташда калоно медон чӣ гуфтагиам, ва? Ҳо, чӣ гуфтиям? Калоно вақташда гуфтаян ки? Чӣ гуфтиям? Ҳами духтари катара ба барф назан ки занак мешава. Мегӯям ки бо бачаҳо дар замистон барф мезананд, ҳишор мешаванд. Духтараку маст шудаянд. Чӣ мега? Чӣ мега вай? Ки и ё ман? Фарқ надорад. Сайёра? Я брат, ту бибин, боз язнат меояй, бо мара мебинам, бо қар мекунам, мера брат. Чӣ мегӯй? Бардор калата. Духтаро ҳамин замона. Ҳа? Чо дар кардӣ? Эй, биди чо дар кардӣ? Ду дугона мемре, я бор замзе чӣ ҳол дорӣ? Мо я бор намепурсӣ мо чӣ ҳол дорем гуфта. Ира бия ола. Па чӣ бало зада шумо духтарора? Изон шарм нест, э? Да ҳамин пеш шумо омадисам, рахат омадисам, духтаро барфшапакам кардам. Ина ишаби бо хлапчика задеста. Ки ҷои туро ки барф кард? Духтаро. Кадом духтаро? Инам кӯчада гузаштум. Ай қошае гуфта ҳама барфшапакам кардам. Ай қошае гуфта накашидам та баҳонаи духтаро. Чӣ мезанӣ охи? Ай ё рабием девонаш маст шида. Ай ё дам назадам, иш ме барф мезана, иш шапало. Али бес саат, бес усбра. Чӣ бало зада ту? Мара ҳами хеҷо бура гуфтӣ, омадам ма да ҳами ҷа кати духтаро да оҷа бозӣ карда шидӣ, а? Э, ай ма чӣ охи, ай? Духтаро барфшапак дора, бо ҷо кардам, инам гирехта гирехта то инҷа раҳил омадам. Барфбозӣ карда омадӣ охи? Накардам барфбозӣ, успенам не, я та кулан мезанам ма, ай. Кавалери ма холи, кавалери ма духтара нигоҳ намекуна, чӣ намекуна мегӯ ку? Э, э, бирен гум шема, бире давшер бизанам ё бире гум ше хто. Ти тура гирифтеса, ина гирех бум бире. Дилам бовар ки дар ҳамин Ай чиқ-чиқ нака. Дилам сӯхча. Гӯш ка майли, майли, майли. Намегум шум дидесол меги ки ана ягом чи чӣ мекуна ки хеле фикр накари навад нака гӯш ка. Ака як чи мегум фаҳмидӣ ҳа? Газа, газа гӯш дорум, тасид газа. Бо ягон фикр безеб нака. Фаҳмидӣ? Гӯш ка мара. Ака ту медонӣ ки дугон. Ман хеле духтарон нестам, аю духтаронам нестам. Неми як чи мегум. Яке ма буда мара қати амо язнақош да парвесте ве бини. Ба ринавад намекунӣ? Не. Хафа намешӣ? Не. Не? Не. Барои чӣ? Барои ки кати кавалер ту ма барвақт да Ҳодиса ТВ будам. Чӣ? Ҳо. Биё, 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 дар қадама ҷонам, биё, биё. И дига тол намехӯри хони мо. Биши, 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 куҷо тол мехӯри, наверу, аверу, ҳама ҳамиҷа келина чиёро куҷо партофтам? Биё, биши. Биши, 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 биши. Иқа нағзи дига, сози, саломатиёт хуба кай? Меша, меша, иқа гага меҷимон ку бефара мешан. Чӣ ҳол дорӣ? Чӣ гаштам, иқа гуфтам, биё оста оста бурам ку ҳами тарафи хони сар. Э, кори хуб. Ҳеҷ мазам нест, ҳеҷ мазам нест. Э, биё, биё, момим хонум, биё, биё. Биши. Биё. Нағза ки, соза ки? Нағзи истинохи? Меша, меша. Меша шига. Бачакото нағза? Меша, меша. Воҳ, ҷонам, э. Вой, ҷонам, э. Вой, ҷонам, э. Чо карда? Мазад нест? Кампири нисқаҷон. Сароҷон. Ҳолом бада, е, ҳолом бада. Бо чо кард охи? Ки ҷоя ки дар кард? Вой, дугон, бовар бикунед, ай рӯзе худо раҳматӣ мусфидам бандагӣ кардай, ҳамин як гарда кор мекунам, ҳаминҷа пут раст мекунам. Чӣ пут раст мекуна? Эй, пут расташ ку майли. Ой, шумои сарам мера, инамита мехезам, мехезам, дилат гум мезанам, дунё торикистон. О, чӣ мехезад? Чӣ дилат гум мезанад? Вой, охи чизам мехезад, сабил молаша чизам мехезад. Чизат мехезад? Охи сабами камтар зиқӣ мекунам, давление мехезам. Давление шуда. Хай, зиқ нашад, дугонаҷон, ин рӯзе. Як ҷо мешинем, як даҳан гап намезанем. Охи вақтиш да морем дугони ҷонӣ будем, дугони алакишкиш будем. Як гӯши ман бод бурд, итмая як даҳан гап назадӣ, а? Чӣ? Гӯшам бод бурд, омадан гуфтан навасатам хонадор кардем, қадо омада. Ҳамита. Ӯ чанд сол, чанда таваллуди невера? Таваллуди неверам ами 2001. 2001? Айн шай, сезон шай. Ами сезон шай. 2001, он ами сезони 2001. Дугонаҷон, ҳане нагин битеш бирава. 2 сол пас дига ҳеҷ каш намегира, сохти вай бори мемона ба. Ами тани ҳамсоя? Дугонаҷон, битя бирава. Дугонаҷон, баъд мемона. Дига куҷода омаданша? Аями қишлоқи боломон омадан. Аяму Тошбулоқ? Аяму ҷо омадан. Одамои нағзам битешон. Ҳо, аваям оташ пули қалина зиёдтар кард. Чанд гуфтай? Аки ман намедонам, аки ман кампир шидам, марда намеган ки чанд қа қалина кардем. Гӯшам бод бурда, аки ман ита айдими гапам намегардуму, гӯшам бод бурда, ҳамин ҳамсоя гуфта ки 60,000 сомонаш гуфтяна. Ман акимада намегам, уже аки ита беинсофш наги, дугона оташа бугу, бовар ки духтар дар кӯча мемона, ҳа, дугон. Ҳозир дар айни карантин бовар ки ба ду бушка рӯған духтар додестанд. Битеш бирава. Охи, ба ма боша бигира бирава. Зараҷон, як чӣ бугӯ шохи худат. Рост мега, рост мега. Зараҷон, охи як 30 солае ки мо ай мо дур зиндагӣ мекунем, ҳамин соя қишлоқда. Ба фикрам дар ин 30 соли надидагӣ, ба фикрам хеле невераву кабирота оиладор кардагисти, а? Энҳе. Ви ҷонаме, чуа? О, ҳамун любовники ман ҳоли Москвада. Ви ҷонаме, ҳамун қурбони қошохи, а? Бачаи систай, ба фикрам ки яне? Энҳе. Бачу агане? Инами отимам ранги бача инами пули қилина план бардошт. Ви ҷонаме, ноширгим, ноширгӣ шава. Сохти бачи ҳами бори қалинда бардоштая. Баъд ари 30 сол кор карда пули қалина. Кор карда. Ҳа, тамом оқи ака. Э, ай киҷо тамом? Тӯй мекунен, а? Энҳе. Ви ҷонам, э, чуа? Омаданӣ буд, карантин шид, бо ниёмад. Ви.